تاجیکان آینه تاریخی ملت با تاجیکستان استقبال 35 سالگی استقلالیت دولتی کارزاری اما روزا با زبان‌های گوناگون دنیا تاجیکستان با برنامه‌های تشبس‌های بین‌المللی در سیارت دولت دوشنبه پیشروند خونه تشبسکار امیدی احتیاط تاجیکان و دنیا فتح و نصرت فروغ صبح دانایی کتاب مقامات است. امنیت باید بیش از هر وقت در دیگر چند فصل هوشیار سال باشند. سیر و مسائل سیاحت برای اقتصادی، صنعتی و جهانگردانی کشاورزی و علم اجتماعی فروغ معرفت محبوب راهنمای ما جامعه تاجیکستان آزاد و صاحب اختیار. دوست باشید، اتفاق باشید، شکرانه همین دولت کنید، شکرانه همین سرزمین کنید، شکرانه کنید که چنین وطن عزیز و محبوب دارید. ассалому алайкум бинандаҳои гиромӣ. барномаи тилоотии ахборро аз телевизиони тоҷикистон манзури шумо менамоем. ҷумҳурии тоҷикистон дорои захираҳои зиёди барфу пирях буда имрӯз дар доираи амалишавии ҳадафҳои ҳукумати кишвар ин имкониятҳои табиӣ барои рушди энергетика, кишоварзӣ, сайёҳӣ ва дигар самту соҳаҳо истифода мегардад. дар доираи соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо ҳадаф барои ба ҳам овардани ҷомеаи ҷаҳон, натиҷагирӣ аз ҳолати кунунӣ ва пешгирии обшавӣ бо суръати манбаъҳои асосии обӣ равона шудааст. наврӯзшоҳи азизулло гузориш медиҳад. кӯли сабз ва қуллаи исмоили сомонӣ. ҳудуди умумии ин кӯл зиёда аз 40 гектарро ташкил медиҳад ки дар ноҳияи лахш аз сатҳи баҳр дар баландии тақрибан 4000 метр ҷойгир аст. манбаи асосии пайдоиш ва захирашавии об дар ин ҷой чашмаҳо ва барф гуфта мешавад. тавре дида мешавад захираҳои об дар ҷумҳурии тоҷикистон асосан дар ҳамин гуна баландкӯҳҳо воқеъ аст. чуқурии кӯли сабз 55 метр буда яке аз манбаъҳои асосии таъмини чорво ва зироат бо об маҳсуб меёбад. боқимондаи оби кӯл то дарёи сурхоб ҷорӣ мешавад ки дар марҳилаи баъдӣ об бо татбиқи намунавии ҳадафҳои рушди устувор барои истеҳсоли энергияи сабз истифода мегардад. аз давраи пайдоиш то имрӯз ҳар нафар барои гирифтани хотираҳои ҷолиб ба кӯли сабз меояд. маълумотҳо ҳамин кӯл 2 аср пешакӣ пайдо шуда гирифтааст. ҳозир мо از همین کل این اومدن خیلی محکم کرده استفاده میبریم، یعنی کارتوشکا آب میدهیم، گندم آب میدهیم. در مجموع این موضع جماعت دهات سرخوبی ناحیه لخش با 3 کل، کل سبز، تومار کل و سیاه کل زیبا و دیدنی است. از مرکز ناحیه لخش تا این کل زیاده 30 کیلومتر راه هموار و عقبه را طی کردن لازم است. سیاحان از دولت‌های دور و نزدیک عالم و ساکنان کشور برای تماشای این منظره‌های دلپذیر می‌روند. امروز هدف به بهترسازی اینفراساختار و جلب هرچی بیشتری سیاحان روانه کرده شده است. در این کل ماهی دومی است، ماهی گلماهی. ماه نوامبر تا ماه مای تقریباً بالوش 1 متر یخ میکند. این کل و قلعه‌های برفپوش تاجیکستان زیبایی و امکانیت‌های وسیع سیاحی کوهنوردی را تجسم می‌کند. برف و پیریخ یعنی امکانیت‌های طبیعی برای رشد ساحه‌های گوناگون حفظ و استفاده کرده می‌شود. قبول تشبث پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان از جانب جامعه جهان و اعلان سال 2025 سال بین‌المللی حفظ پیریخ‌ها از توجه پیوسته نسبت به حفظ ثروت‌های طبیعی، تامین گوناگونی بیولوژی و حیات آسوده برای بشریت شهادت می‌دهد. موضوعهای مربوط به دگرگونشوی اقلیم و موفق شدن در پیشگیری آبشوی با سرعت پیریخ‌ها در تاجیکستان و جهان آخر ماه می ضمن کنفرانس بین‌المللی در شهر دوشنبه محاکمه، نقشه‌ها هماهنگ و فعالیت من بعد مشخص کرده می شود. یکی از موضوعهای اساسی همین آب و پیریخ است. نوروزشاه عزیزالله اسکندر سعید، دولت فیض‌الله، اخبار.
имрӯз дар ҷаҳон футбол маъмултарин ва сермаҳсултарин намуди варзиш ба ҳисоб меравад. Маҷмӯи умумии Созмони Милали Муттаҳид дар асоси пешниҳоди президенти Ассотсиатсияи футболи Осиёи Марказӣ, президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалӣ қатномаеро қабул намуд, ки барои минбаъда рӯзи ҷаҳонии футбол муайян шуд. Иброҳим Назруллозода шарҳи бештар медиҳад. футбол яке аз намудҳои рушдёфтаи соҳаи варзиш дар қаламрави Тоҷикистон ба ҳисоб рафта, байни аҳолӣ нисбат ба дигар намудҳои варзиш маҳбубияти хос касб кардааст. барои рушди ин намуди варзиш дар ҷумҳурӣ шароиту имконоти муосир фароҳам оварда шуда, варзишгарон таҳти ғамхории ҳамешагии давлату ҳукумати мамлакат қарор доранд. ташаббуси навбатии Тоҷикистони соҳиби истиқлол аз ҷониби ҷомеаи ҷаҳонӣ бо хушнудӣ истиқбол гардид. дар асоси қатномаи Маҷмӯи умумии Созмони Милали Муттаҳид 25 май рӯзи ҷаҳонии футбол эълон гардидааст, ки ташаббускори он президенти Ассотсиатсияи футболи Осиёи Марказӣ, президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалӣ мебошад. инак соли дуюм аст, ки дар саросари олам, хоса Тоҷикистони соҳиби истиқлол, рӯзи ҷаҳонии футбол бо баргузории чорабиниҳои муҳташами варзишӣ таҷлил мегардад. ҷумҳурии Тоҷикистон дар даврони соҳиби истиқлолӣ дар арсаи байналмилалӣ ҳамчун мамлакати пешоҳанг ва ташаббускор шинохта шудааст, зеро ташаббусҳои ҷаҳонии Тоҷикистон аз ҷониби ҷомеаи ҷаҳонӣ пазироӣ ва амалӣ карда мешаванд. футбол аз навъҳои оммавитарини варзиш эътироф гардида, дастовардҳо дар мусобиқаҳои байналмилалӣ, аз ҷумла дар чемпионатҳои ҷаҳон ва Осиё оид ба футбол, бешубҳа аз нерӯву иқтидор, сатҳи солимӣ ва маънавии ҳар миллат гувоҳӣ медиҳад. бояд гуфт, ки таъмини рушди футбол дар Тоҷикистон ва дастгирии варзишгарон, хусусан футболбозон дар маркази таваҷҷӯҳи сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе, президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалӣ қарор дорад. аввалин маротиба дастаи миллии футболи Тоҷикистон дар ҷоми Осиё 2023 дар шаҳри Давҳаи Қатар фаъолона иштирок карда, то даври чорякфинал баромад. дар бозии даври чорякфинал футболбозони мо дар рақобати баробар бо дастаи миллии Урдун қувва озмуда, дастаи мунтахаби футболи Тоҷикистон ба қатори 8 дастаи беҳтарини Осиё ворид шуд. ин ҳама дастовардҳо ба рушди ҳамаҷонибаи соҳаи варзиш, алахусус футбол мусоидат намуда, дар таҳкими дӯстӣ байни ҷавонон ва тарғиби тарзи ҳаёти солим замина мегузорад. дар шаҳри лондони британияи кабир нахустин форуми саноати маъдани Тоҷикистон ва подшоҳии муттаҳида баргузор гардид. ин тадбир доираи васеъи соҳибкорону сармоягузорон ва намояндагони ниҳодҳои масъули давлатӣ дуҷонибро ба ҳам овард. дар ҷараёни форум имкониятҳои ҳамкорӣ дар бахши саноати маъдан мавриди баррасӣ қарор гирифт. дар натиҷаи ин форум 2 санади нави ҳамкорӣ ба имзо расонида шуд. тафсилоти бештар дар гузориши ҳамкорони мо. муносибатҳо рушд меёбанд ва сарчашмаҳои нави ҳамкорӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор мегиранд. акнун ҷумҳурии Тоҷикистон ва подшоҳии муттаҳидаи Британияи Кабир ва Ирландияи Шимолӣ барои додугирифти бештар дар бахши саноат корбарӣ доранд. бори нахуст дар биржаи фондии Лондон форуми саноатии маъдани Тоҷикистон ва подшоҳии муттаҳида баргузор гашт. идорбинии коршиносони соҳавӣ дурнаморо барои ҳамкориҳои минбаъда бознамуд. ин иқдом, ки бо дастгирии сафорати ҷумҳурии Тоҷикистон дар подшоҳии Британияи Кабир ва Ирландияи Шимолӣ ва ташаббуси вазорати саноат ва технологияҳои нави ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гашт, бештар аз 150 нафар соҳибкор, сармоягузор ва намояндагони сохторҳои марбути ду ҷонибро ба ҳам овард ва майдони муносибро барои гуфтушуниду дарёфти шарикони нав фароҳам сохт. сафири ҷумҳурии Тоҷикистон дар подшоҳии муттаҳидаи Британияи Кабир ва Ирландияи Шимолӣ Рухшона Эмомалӣ форуми мазкурро майдони муносиб барои тақвияти ҳамкориҳои соҳавӣ маънӣ дод намуда таъкид дошт, ки дар чорчӯби тадбири имрӯза ва дигар чорабинии оянда муносибатҳои дуҷонибаи мутақобилан судманд ба зинаҳои нав хоҳанд расид. ин форум дидгоҳи муштараки моро барои ба ҳам овардани иқтидори геологии Тоҷикистон бо таҷрибаи Британияи Кабир дар соҳаи молия ва идоракунии технологияҳои кӯҳӣ инъикос мекунад. Тоҷикистон дорои потенсиали бузург аст ва метавонад, ки дар бозори ҷаҳонӣ мақоми хосаи худро пайдо намояд. захираҳои бои табиии Тоҷикистон аз ҷумла дар бахши маъдан василаи муҳим барои роҳандозии ҳамкориҳои дуҷонибаву судманд ва дарёфти шарикони нави тиҷоратӣ маънӣ дод гардида, ҳамчунин фазои сармоягузории кишвар ба меҳмонони зиёд муаррифӣ шуд.
таъкид гардид ки имтиёзҳои давлатӣ ба афзоиши ҳаҷми сармоя ба кишвар боис гардида аз бартариятҳои он сармоягузорони бритониёӣ низ метавонанд истифода баранд. дар ошияи форуми саноати маъдани тоҷикистон ва подшоҳии муттаҳида ҳамчунин коршиносони соҳани суханронӣ намуда тадбири имрӯзаро барои роҳандозии муколамаи озод байни намояндагони мақомоти давлатии ду кишвар сармоягузорон ва роҳбарони ширкатҳо муҳим маънидод карданд. ба ин васила метавон корхонаҳои нави муштаракро дар самти саноати маъдан бунёд намуда истеҳсолотро рушд дод, иброз доштанд иштирокчиён. зикр гардид ки тоҷикистон дорои захираҳои бои табиӣ буда ғайр аз маъданҳои кӯҳӣ дигар зарфиятҳои он низ барои рушди иқтисоди миллӣ дар оянда метавонанд ки таъсиргузорӣ намоянд ва сарчашмаянд барои амалисозии тарҳҳои муштарак. бахши истихроҷи маъдан барои рушди ҳамкориҳои британияи кабир ва ҷумҳурии тоҷикистон метавонад сарчашмаи муҳим бошад. дар ин самт бо роҳандозии тарҳҳои муштарак мо метавонем ки ба дастовардҳои зиёд ноил гардем. бо густариши равобити наздиктар бо тоҷикистон тадбирҳоеро сомон хоҳем дод ки манфиатҳои мутақобилан судмандро фарогир хоҳад буд. ин форум ба мо имкониятҳои тоҷикистонро дар соҳаи истихроҷи маъдан нишон дода тадбирҳоеро муаррифӣ кард ки барои рушди бештари соҳа дар ҷумҳурии тоҷикистон сомон дода шудаанд. ҷиҳати густариши бештари соҳа мо метавонем ки дар якҷоягӣ корбарӣ кунем ва мақсади асосии мо низ феълан ҳамин аст. пас аз суханронии масъулин ва соҳибкорону сармоягузорон ҳамчунин ба хотири тақвияти бештари ҳамкориҳо ва баррасии ҳамаҷонибаи масъала чанд ҷаласаи планарӣ низ доир гардид. бо истифода аз имконот соҳибкорону сармоягузорон ва намояндагони ниҳодҳои масъули давлатӣ тавонистанд ки роҳҳои тақвияти ҳамкориро бештар баррасӣ намуда нақшаи ҳамкориро низ таррезӣ намоянд. дар натиҷаи мулоқоту музокироти аъзои ҳайати расмӣ ва ширкатҳои хусусӣ ду санади нави ҳамкорӣ ба имзо расид ки ин иқдом барои тақвияти ҳамкориҳо дар оянда муҳим арзёбӣ шуд. ин як имконияти хеле хуб аст ҳам барои сармоягузорону соҳибкорон ва ҳам барои мутахассисони соҳа. тоҷикистон дорои захираи бои канданиҳои фоиданок мебошад ва истифодаи имкониятҳои ин бахш ба рушди иқтисоди миллӣ таъсир хоҳад гузошт. мо дар ин самт ҳамкориро бештар тақвият хоҳем бахшид. ин нахустин форуми саноати маъдани тоҷикистон ва подшоҳии муттаҳида аст ки баргузор гардид ва ҳадафи асосии имрӯза ин муаррифии имкониятҳои тоҷикистон дар ин бахш ба ҳисоб меравад. омӯзишҳо нишон дод ки саноати маъдан дар ҷумҳурии тоҷикистон рӯ ба рушд аст ва майдони тадбири мазкур барои роҳандозии ҳамкориҳои нав мусоидати зиёд намуд. дар ҳошияи ҳамоиши номбурда ҷиҳати муаррифии иқтидори истеҳсолӣ ва содиротии ҷумҳурии тоҷикистон намоиши молу маҳсулоти саноати маъдан ва истихроҷ инчунин маҳсулоти гуногуни содиротии ватанӣ низ ташкил карда шуд. дар ҷараёни намоиш ба сармоягузорон ва роҳбарони ширкатҳои хориҷӣ роҷеъ ба фазову имкониятҳои сармоягузорӣ ба соҳаи саноати маъдан маълумоти муфассал ироа шуд. ҳамчунин роҷеъ ба нақши саноат ва афзоиши ҳиссаи он дар маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ ба иштирокчиён маълумот доданд. дар маҷмӯи ин иқдоми нахустин заминаи муҳимро барои ҳамкориҳои минбаъдаи соҳавӣ миёни ҷумҳурии тоҷикистон ва подшоҳии британияи кабир ва ирландияи шимолӣ гузошт. ба муносибати рӯзи ҷавонон ва ҳамчунин рӯзи ҷаҳонии футбол бо унвони шоми ҷавонӣ душанбе мизбони чорабиниҳои сатҳи баланди байналмилалист. баргузории барномаи пуршукӯҳи фарҳангӣ ки бо иштироки доираи васеи ҷавонони дохилу хориҷи кишвар рӯи даст гирифта шуд, идомаи мантиқии чунин ҳамоишҳост. ҷаҳонгир сафарализода гузориш медиҳад. чорабинӣ бо ҳадафи таҳкими ваҳдату дӯстии миёни ҷавонон, тарғиби тарзи ҳаёти солим ва арҷгузорӣ ба арзишҳои миллӣ роҳандозӣ шуда, дар он садҳо нафар ҷавонон, варзишгарон, намояндагони сохторҳои давлатӣ, ташкилотҳои ҷамъиятӣ ва меҳмонони хориҷӣ иштирок намуданд. нахуст пеш аз оғози қисми расмии чорабинӣ, намоишгоҳ бо намоиши бозиҳои интерактивӣ ва варзишии миллӣ, фестивали футбол бо мусобиқа ва бозиҳои дӯстона миёни дастаҳои ҷавонон, гӯшаҳои ҳунарҳои мардумӣ ва инноватсионӣ бо ҷалби ширкатҳои ватанӣ ба намоиш гузошта шуд. рӯзи ҷаҳони футбол муборак бошад.
дар бахши расмии чорабинӣ масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри душанбе ва кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон суханронӣ намуда ҷавононро ба созандагию худшиносӣ ва самгузорӣ дар пешрафти ҷомеа даъват карданд. дар қисми фарҳангии чорабинӣ аз ҷониби сарояндагони машҳури эстрадаи тоҷик суруду таронаҳои ҷолиб ва барномаи рангини консертӣ пешкаши тамошобинон ва ҷавонон гардид. ин барномаи консертӣ фазои чорабиниро гарму мунаввар гардонида рӯҳияи иштирокчиёнро болида намуд. чорабинӣ саҳнаи ҳамбастагии ҷавонон, рушди иқтидорҳои эҷодӣ ва талошҳои пайвастаи онҳо барои ободии ватан гардид. бо мақсади баланд бардоштани сифати таълим ва рушди малакаҳои муосири омӯзиш ҳамчунин муҷаҳҳазгардонии муассисаҳои таълимӣ бо навтарин дастгоҳу техникаҳои насли нав дар доираи як ҳадафи марбутаи ҳукумати кишвар ба муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон техникаву технологияи муосири таълимӣ дастрас гардид. гузориш дар ин хусус. дар доираи барномаи давлатии ҷорӣ намудани технологияҳои иттилоотӣ ва коммуникатсионӣ дар муассисаҳои таҳсилоти умумии ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2024-2028 барои зиёда аз 21 муассисаи таълимии вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон техникаи нави таълимӣ 105 моноблок, 14 принтер, 15 тахтаи электронӣ, 15 проектор таъмин карда шуданд. тақдими таҷҳизот дар бинои риёсати маорифи вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон баргузор гардид. дар чорабинӣ намояндагони маорифи вилояту ҷумҳурӣ, директорони муассисаҳои таълимӣ, омӯзгорони фанҳои технологияи информатсионӣ иштирок карданд. ҳар як муассиса таҷҳизотро тибқи рӯйхати тасдиқшуда ба таври расмӣ қабул карданд. имрӯз дар доираи амалӣ намудани барномаи технологияи иттилоотӣ ва коммуникатсионӣ тӯҳфаи асосгузори соли ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба миқдори 105 компютер, 15 тахтаи электронӣ, 15 принтер, 15 проектор ба вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон расид ва айни ҳол ба 25 муассисаи таълимӣ он тақсимбандӣ карда мешавад. давоми 3 соли охир зиёда аз 7 миллион сомонӣ барои муҷаҳҳазонидани муассисаҳои вилоят бо таҷҳизоти муосиру замонавӣ сарф карда шудааст. дар ҷавоб ба чунин ғамхориҳои маорифпарваронаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, кормандони соҳаи маорифи вилоят низ аз худ маҳорати баланди касбӣ нишон дода барои таълиму тарбияи насли наврас дар рӯҳияи ватандориву ватандӯстӣ ва омӯзиши амиқи техника ва технологияи муосир саҳми арзишманди хешро мегузоранд. бо ташаббуси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва бо истифода аз имкониятҳои фонди захиравии пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба зиёда аз 21 муассисаҳои таълимии вилоят таҷҳизотҳои замонавӣ аз ҷумла компютерҳо, принтерҳо, проекторҳо ва тахтаҳои электронии интерактивӣ тақдим гардид. ин иқдоми навбатии хиратмандона ба хотири тақвияти равандҳои рақамикунонии соҳаи маориф ва баланд бардоштани сифати таълиму тарбия дар шароити Кӯҳистон равона гардидааст. супоридани технологияҳои нави таълимӣ ба муассисаҳои таҳсилоти миёнаи вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон як қадами муҳими стратегӣ ва самаранокии таълим дар минтақа мебошад. ин иқдом заминаи мусоид барои рушди таълим ва баробарии дастрасӣ ба таҳсилоти босифат ва омодасозии насли наврас барои ояндаи дурахшон мебошад. сокинони вилояти Хатлон бо ҷонибдорӣ аз сиёсати созандаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бахшида ба ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ корҳои ободониву бунёдкориро вусъат бахшида дар ин самт дастовардҳо назар расанд. тибқи маълумоти оморӣ аз 6260 бинову иншооти банақша гирифта шуда аллакай наздик ба 5000-аш мавриди истифода қарор гирифтааст. идомаи мавзӯъ дар гузориши Исмоили Соҳибназариён ва Мусои Нурмуҳаммад. давоми якчанд соли охир анҷоми корҳои созандагӣ ва бунёди ҳазорҳо иншооти гуногун таъйинот дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон дар самти ҳалли масъалаҳои иҷтимоиву истеҳсолӣ, хизматрасонӣ ва дар маҷмӯъ баҳри беҳдошти сатҳу сифати рӯзгори сокинон мусоидат намуда истодааст.
طبق اطلاع مسئولین تنها در سال 2024 در شهر و ناحیه‌های ولایت زیاده از 1600 بنا و انشاءات جشنی از جمله 93 مکتب با 747 صنفخانه برای 19932 جای نشست، 9 مؤسسه تا مکتبی برای 1096 جای، 2 تولدخانه، 1 مرکز سلامتی برای قبول 700 نفر در یک بست، 24 بنگاه و درمانگاه برای قبول 335 بیمار در یک بست، 145.6 کیلومتر خط آب نوشاکی و 1444 عدد دیگر انشاءات مختلف خواجگی خلق بنیاد و مورد استفاده عموم قرار داده شده است. بخشیده به جشن 35 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان در ولایت ختلان بنیاد، ساختمان و تعمیر و از نوسازی 6260 انشاءات گوناگون تعیینات به نقشه گرفته شده است. در مجموع از شماره عمومی بنا و انشاءات‌های به نقشه گرفته شده 4950 عدد آن مورد استفاده قرار گرفته شده است. اینچنین طبق نقشه در سال 2025 1154 انشاءات به نقشه گرفته شده. تا این دوره از این شماره 882 عدد آن مورد استفاده قرار داده شده است که 76.4% نقشه را در بر میگیرد. از جانب مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر و ناحیه‌ها علاوه به نقشه تصمیم گرفته شده است که 1284 بنا و انشاءات‌های گوناگون تعیینات مورد استفاده قرار داده شود. انشاءات به نقشه گرفته شده جشنی در شهر و ناحیه‌های ولایت ختلان از بنا و صنفخانه‌های علاوگی، مؤسسه‌های تا مکتبی، بنگاه‌های طبی، کارخانه‌های خرد کارکرد محصولات کشاورزی، سردخانه و انبارها برای نگهداری مال و محصولات کشاورزی جهت تامین طلبات بازار در همه فصل‌های سال، تالار و میدانچه‌های ورزشی، تعمیر و نفسازی راه‌های ماشینگرد، تامین دهه‌های احتیاج داشته با آب نوشاکی و پالزی، چراغانکنی کوچه‌ها، مرکزهای خدمت‌رسانی بانکی در دهه‌های دوردست و دیگر عمل‌های مربوط به تامین رشد محل عبارت میباشد. با گفته مسئولین بنیاد و مورد استفاده قرار دادن کارخانه‌های صنعتی استحصال مساله ساختمانی برای باز هم تقویت یافتن روند کارهای بنیادکاری زمینه مساعد فراهم آورده ایستاده است. در برابر دیگر کارهای ساختمانی در انشاءات بنیاد شونده جشنی در همین شب و روز با مساعد گردیدن موسم در اکثر دهات دوردسته که راههای ماشینگردشان سالیان زیاد تعمیر طلب بود از جانب صاحبکاران محلی با طریق سهمگذاری دست جمعانه از نوسازی کرده می شوند. در همین زمینه با جانبداری از سیاست آبادگرانه راهبریت عالی مملکت با تشبث صاحبکار محلی رحمت الله سعدالله‌یو در مرحله نوبتی زیاده از 3 کیلومتر راههای ماشینگرد محلی ناحیه با سطح و صفت بلند منفرش گردیده ایستاده است. در ادامه همین گونه اقدام‌های سازنده با تشبث صاحبکار وطنی بحرالدین جورخانov راه ماشینگرد دهه دهنه ناحیه یاوان با پررگی از نوسازی و با استفاده از اسفالت گرم توسط تکنیک‌های ساحه منفرش گردیده ایستاده است که باعث خوشحالی اهل جماعتچگی گردیده است. زیرا به گفته آنها راهی مذکور تعمیر طلب بوده برای حرکت واسطه‌های نقلیات مانع‌ها پیش می آورد. اکنون نوسازی راه نه تنها برای حرکت به ممانعت واسطه‌های نقلیات در همه فصل‌های سال مساعدت می‌کند بلکه رشد و زیبایی محل را تقویت بخشیده در این برابر جویبارهای آب پرتای کنار راه، پیاده‌گردها و چراغانکنی نیز انجام داده می شود. ساکنان ولایت ختلان با مسئولیت بلند شهروندی ابراز می نمایند که امروز ایام فرا رسیده است که باید هر یک فرد خودآگاه و وطن دوست پی آبادی و زیبایی هر یک گوشه میهن سهمگذاری نموده با آباد و نظرربا گردانیدن منزل زیست، کوچه و راهروها، شهر و ناحیه‌ها و در مجموع تاجیکستان عزیز جشن 35 سالگی استقلال دولتی را با دستاوردهای بلند در همه جبهه‌ها استقبال نماید. رشد ساحه باغداری در بام جهان ولایت مختاری کوهستان بدخشان امروزها زحمت‌ها ثمرآور گردیده نقشه‌ها در حال عملی شوی قرار دارند.
дар ин минтақа ба бунёди боғот таваҷҷӯҳи махсус зоҳир гардида майдони он аз ҳисоби заминҳои бекорхобида сол то сол зиёд карда мешавад. аз ноҳияи шуғнон ҳамкорони мо гузориш медиҳанд. ҷиҳати иҷрои дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баҳри сарсабзу хурам гардондани кишвар, вусъат бахшидани корҳои ободониву созандагӣ ва васеъ намудани масоати боғҳои нав дар қаламрави вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон, дар мавзеи манеми ҷамоати деҳоти Сӯчони ноҳияи Шуғнон низ дар масоати 10 гектар замин боғи нави мевадиҳанда бо ташаббуси мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон бунёд гардид. лозим ба қайд аст ки боғи нав дар заминаи заминҳои бекорхобида бунёд гардида айни ҳол 90% дарахтон дар нашъу намо буда баҳри муҳофизати ҳудуди боғ аз ҳайвонот аз тури оҳанин истифода бурда мешавад. барои обмонии саривақтӣ панелҳои офтобӣ насб гардида об дар ҳавзи махсус захира шуда омодаи истифодабарӣ гардонда мешавад. обмонӣ бошад ба таври қатрагӣ ба роҳ монда шуда нашъунамои имрӯзаи дарахтон гувоҳи истифода аз агротехникаи муосир шаҳодат медиҳад. айни замон мутобиқи маълумоти мутасаддиён 90% дарахтон ба иқлим мутобиқ гардида нашъунамои хуб доранд. این باغ در مساحت 10 گکتار بنیاد گردید. این در این باغ زیاده از 4000 درختان میوه‌دار شنونده شدند. مطابق اطلاع مسئولین نهال درختان گوناگون میوه‌دهنده از جمهوری آلمان آورده شده به اقلیم اینجا مطابق گردانیده شده. عین زمان نشأ و نمو خوب ارزیابی کرده می شود. بنیاد و برقرار نمودن باغ‌های نو و استفاده پرثمر زمین‌های کورم یکی از هدف‌های اولین درجه حکومت جمهوری تاجیکستان بهر رسیدن به یکی از هدف‌های استراتژیکی امنیت آذوقه‌واری به شمار رفته. در زمینه این تدبیر با ابتکار مقامات ولایت در شهر و ناحیه‌های ولایت مختار کوهستان بدخشان باغ‌های نو بنیاد گردیده است. اقدام نوبتی به خاطر رشد و رونق بخشیدن سایق باغداری و استحصال محصولات تر و تازه وطنی و انتقال آن به بازارهای مملکت و خارج کشور روانه گردیده. نشأ و نمای امروزه باغ اطمینان میبخشد. میوه شهدبار بدخشان در جمهوری و خارج کشور معرفی گردیده. صادرات آن به بودجه ولایت و باغداران الهیده درآمد خوب را به بار خواهد آورد. хоҷагидорони ноҳияи кушониён дар баробари ба роҳ мондани кишту парвариши зироатҳои гуногун инчунин ба рушди соҳаи боғу токпарварӣ низ таваҷҷӯҳи зиёд доранд. айни ҳол дар ноҳия ҷамъоварии ҳосили олу идома дошта дар радифи таъмини бозори дохилӣ инчунин сол аз сол ҳаҷми содироти мева ба хориҷи кишварро зиёд менамоянд. идомаи мавзӯъ дар гузориши маҳмараҷаб абдуллозода аз ноҳияи кушониён. дар даврони соҳибистиқлолии мамлакат соҳаи кишоварзӣ дар вилояти хатлон рушд ёфта хоҷагидорон вобаста ба шароиту имкониятҳои мавҷуда баҳри афзун намудани истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ ҳар як қитъа заминро самараноку оқилона истифода бурда аз як замин то 2-3 ҳосил ба даст меоранд. дар доираи дастуру супоришҳои президенти мамлакат кишоварзони ноҳияи кушониёни вилояти хатлон низ вобаста ба маданияти заминдорӣ бахусус дар самти боғдорӣ истеҳсоли маҳсулоти худиро афзун намуда дар таъмини амнияти озуқавории мамлакат саҳми арзандаи худро гузошта истоданд. бо назардошти талаботи рӯзафзуни бозори ҷаҳонӣ ба меваҳои аз лиҳози экологӣ хушсифат аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар чанд давра барномаҳои рушди соҳаи боғдорӣ ба тасвиб ва мавриди амал қарор дода шудааст. дар ин замина то имрӯз дар ноҳия боғ токзорҳои нав бунёд гардида ҳаҷми истеҳсол ва содироти мева ба хориҷи кишвар дучанд меафзояд. бояд гуфт ки ноҳияи кушониён яке аз ноҳияҳои аграрӣ дар миқёси вилояти хатлон ба ҳисоб рафта сокинони он дар рушди тамоми бахшҳои хоҷагии халқ инчунин дар таъмин намудани бозорҳои дохилӣ бо маҳсулотҳои гуногуни кишоварзӣ нақши калидӣ доранд. ноҳияи кушониён дар миқёси вилояти хатлон яке аз ноҳияҳои аграрӣ ба ҳисоб меравад. имрӯз деҳқонон сокинон ва деҳқонони ноҳия тасмим гирифтанд ки ҳосили олуро аз боғҳои худ ҷамъоварӣ карда ба хориҷи кишвар содирот намоянд. кишоварзони ноҳия бо истифода аз шароити имконияти мавҷуда ба хотири ҳифзи амнияти озуқавории кишвар таъмин намудани бозорҳои дохилӣ ва зиёд кардани содироти маҳсулот беш аз ҳар вақти дигар саъю талош намуда истодаанд. ва имрӯз дар баробари таъмин намудани бозорҳои дохилӣ маҳсулотҳои деҳқонони ноҳияи кушониён ба хориҷи кишвар содирот карда шуда истодааст. инак дар ҷамоати деҳоти заргари ноҳия деҳқонон ба ҷамъоварии ҳосили олу машғуланд ки айни ҳол барои содироти ин меваи аз ҷиҳати экологӣ тоза талош намуда истодаанд.
گفتم با مورد است که طبق اطلاع مسئولین مقامات محلی ناحیه و اگنتی صادرات نزد حکومت جمهوری تاجیکستان در ولایت ختلان از حدود ناحیه همروزه ماشین‌های بارکش با میوه و سبزوات محلی به خارج کشور رهسپار می‌شوند. محمد رجب عبدالله‌زاده، ناحیه کوشانیان، اخبار. با پیشنهاد جمهوری تاجیکستان جهانی گردیدن فوتبال و بخشیده شدن یک روز تقویمی به این مناسبت واقعاً باعث قناعتمندی است. در ردیف پیشنهادات کشور ما دایر به مسائل آب و اقلیم، پذیرفتن پیشنهاد پرزیدنت اسوسیاسیون فوتبال آسیای مرکزی، پرزیدنت فدراسیون فوتبال تاجیکستان محترم رستم امامعلی دایر به جهانی شوی این نوع ورزش سر مخلص بار دیگر دولت ما را به جهانیان همچون کشوری پیشاهنگ و تشبثکار معرفی کرد. همکنون با قبول قطعنامه مخصوصی مجمع عمومی سازمان ملل متحد همساله روز 25 می روز جهانی فوتبال تجلیل کرده می شود. در شهر و ناحیه‌های کشوری پیشاهنگ و تشبثکار تاجیکستان این جشن را با شکوه خاصه و صمیمیت بی‌اندازه استقبال نمودند. گزارش همکاران ما در این خصوص. бахшида ба рӯзи ҷаҳонии футбол бо ибтикори кумитаи рушди сайёҳӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон байни ҳунармандони ҷумҳурии тоҷикистон ва ҳунармандони ҷумҳурии исломии эрон дар фазои сулҳу дӯстӣ мусобиқа аз рӯи намуди футболи хурд баргузор гардид. дар расми чорабинии мусобиқаи футболи хурд намояндагони ҳарду давлат иштирок намуда доир ба ташаббуси ҷаҳонӣ созанда ва саривақтии президенти ассотсиатсияи футболи осиёи марказӣ, президенти федератсияи футболи тоҷикистон муҳтарам рустами эмомалӣ ҷиҳати эълон намудани 25 май чун рӯзи ҷаҳонии футбол ва қабули он аз ҷониби созмони милали муттаҳид андешаронӣ намуданд. футбол маҳбубтарини намуди варзиш байни сокинони ҷаҳон хосан мардуми тоҷикистон ба ҳисоб рафта дар таҳкими сулҳу собот ва дӯстиву ҳамгироии халқу миллатҳои дунё мусоидат менамояд. футбол дар ташаккули тарзи ҳаёти солим нақши муҳим дорад. дар мусобиқаи футболи хурд ки ҳунармандони ҷумҳурии тоҷикистон ва ҷумҳурии исломии эрон иштирок намуданд, маҳорату малакаи футболбозии худро нишон доданд. маврид ба зикри хос аст ки футболи тоҷик бо андешидани тадбирҳои амалӣ ва оянданигарона аз ҷониби президенти федератсияи футболи мамлакат муҳтарам рустами эмомалӣ дар 10 соли охир ба гунаи бесобиқа рушд намуд. тими миллии кишвар ва дастаҳои футболи мамлакат дар мусобиқаҳои бонуфуз иштирок карда футболи тоҷикро ба таври шоиста муаррифӣ намуданд. аз 22 то 24 май дар шаҳри душанбе бахшида ба рӯзи ҷаҳонии футбол байни донишҷӯёни муассисаҳои таҳсилоти ибтидоӣ ва миёнаи касбӣ даври ниҳоии мусобиқаи футболи хурд баргузор гардид. мусобиқа аз 3 давр иборат буда, дар даври якуми он аз 10 то 25 апрел хонандагону донишҷӯёни муассисаҳои таҳсилоти ибтидоӣ ва миёнаи касбӣ сабқат намуданд. аз 100 дастае ки дар даври якум иштирок намуд, 24 даста ба даври ҷумҳуриявӣ роҳ ёфт. дар даври дуюми мусобиқа ки аз 3 то 19 май дар шаҳри кӯлоб, бохтар, хуҷанд, истаравшан, ҳисор, ноҳияи рашт ва шаҳри душанбе баргузор гардид, дастаҳои муассисаҳои таҳсилоти ибтидоӣ ва миёнаи касбӣ дар алоҳидагӣ рақобат намуда, дастаҳои беҳтарини аз ҳар минтақа ба даври ҷумҳуриявии мусобиқа роҳ ёфтанд. бояд гуфт ки мусобиқаи варзишии футболи хурд соли дуюм аст ки байни муассисаҳои таҳсилоти ибтидоӣ ва миёнаи касбӣ гузаронида мешавад. мақсади он тарғибу ташвиқи футбол дар байни омӯзгорону кормандон ва донишҷӯёну хонандагони муассисаҳои таҳсилоти ибтидоӣ ва миёнаи касбӣ, инчунин муайян намудани чеҳраҳои нави варзишгарон аз намуди бозии футбол ва ҷалби беҳтаринҳо ба дастаи кумита мебошад. дар ҷанбаси мусобиқа беҳтаринҳо муайян шуда бо тӯҳфаҳои хотиравӣ, сипоснома ва ифтихорномаи кумита сарфароз гардонида шуданд. дар партави ташаббусҳои наҷибонаи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва бахшида ба рӯзи ҷаҳонии футбол ки аз ҷониби президенти ассотсиатсияи футболи осиёи марказӣ, президенти федератсияи футболи тоҷикистон муҳтарам рустами эмомалӣ пешниҳод гардид, дар маркази вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон шаҳри хорух бо ибтикори мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон фестивали футбол ва бозии рафиқона баргузор гардид. бо мақсади рушди минбаъдаи футбол дар шаҳру ноҳияҳои вилоят ва бо дастгирии президенти федератсияи футболи тоҷикистон, раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон, раиси шаҳри душанбе муҳтарам
муҳтарам рустами эмомалӣ дар марҳилаи нави рушди бадахшон варзишгоҳи марказӣ аз навсозӣ гардида ба талаботҳои ҷаҳонии футбол мутобиқ гардонда шуд. дар ин маъракаи муҳими сиёсиву варзишӣ наздик ба 5000 мухлиси бозии футбол ширкат намуданд. гуфта шуд ки маҳз бо таҳкими таҳкурсии ҳуқуқӣ моддӣ ва таҷҳизотӣ ҳамчунин садҳо варзишгоҳҳои замонавӣ ва ҳазорҳо толору майдончаҳо мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифта федератсияи футбол дар бадахшон таъсис дода шуд. ҳамаи ин ва дигар тадбирҳои андешида шуда ба натиҷаҳои дилхоҳ оварда расонда ба ифтихори ғолибияти варзишгарони мо ҳам дар намуди бозиҳои тимӣ ва ҳам ҷудогона, аз он ҷумла дар олимпиадаҳо парчами миллӣ парафрохта шуда суруди миллии ҷумҳурии тоҷикистон танинандоз мегардад. баён карда шуд ки мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон ба футбол ки яке аз бозиҳои маъмултарин дар ҷаҳон ба шумор меравад таваҷҷӯҳи хоса зоҳир намуда бо мурури замон мазмуну моҳияти он аз доираи бозии варзишӣ хеле васеътар арзёбӣ карда мешавад ва аз ин рӯ ба варзишгарон ҷиҳати истифодаи мақсадноки шароити муосири фароҳам оварда шуда тавсияҳои судманд дода шуд. бозии рафиқонаи дастаи ҳулбуқи восе ва помири бадахшон ки дар доираи фестивали футбол ба ифтихори ҷаҳонӣ шудани футбол баргузор гардид, варзишгарон байни ҳам рақобатро оғоз намуданд ва бозии дӯстона ҷолибу тамошобоб сурат гирифт. ин чорабинии муҳими сиёсиву варзиширо дар варзишгоҳи марказии шаҳри хорух наздик ба 5000 нафар мухлис дастгирӣ намуданд ва барои пирӯзии дастаи дӯстдошта мухлисӣ карданд. бозингарони ҳарду даста истеъдоду маҳорати баланди варзиширо нишон доданд ва баъди рақобатҳои ҷолиб бозии дӯстонаи футбол байни ҳулбуқи восе ва помири бадахшон бо ҳисоби 2-0 ба фоидаи дастаи футболбозони ҳулбуқи восе ба анҷом расид. ба ифтихори рӯзи ҷаҳонии футбол дар коллеҷи тиббии хусусии давои шаҳри бохтар таҳти унвони футбол бозии дӯстдоштанист фестивали варзишӣ доир карда шуд. дар қисмати тантанавии чорабинии мазкур иброз гардид ки таҷлили рӯзи ҷаҳонии футбол бо ташаббус ва пешниҳоди президенти ассотсиатсияи футболи осиёи марказӣ ва президенти федератсияи футболи тоҷикистон муҳтарам рустами эмомалӣ ки ҳамасола 25 май дар тамоми дунё ҷашн гирифта мешавад боиси ифтихори миллати тоҷик мебошад. таърих собит менамояд ки футбол ҳанӯз аз замонҳои пеш маъмултарин варзиш миёни аҳли башар ҳисобида мешуд ва онро на танҳо мутахассисон балки ҳаваскорон ва кӯдакону наврасон низ бозӣ ва дилхушӣ мекарданд. бозии футбол ба шахс имконияти хубе фароҳам меоварад ки тарзи ҳаёти солимро пеш барад, бо вазни зиёдатии бадан мубориза бурда рӯҳияи дастаҷамъонаро инкишоф диҳад ва барои ба даст овардани пирӯзӣ устувор бошад. қобили зикр аст ки дар муассисаи мазкур барои баргузории бозиҳои гуногуни варзишӣ бахусус футбол шароити мусоид фароҳам оварда шудааст ва дар баробари машғулиятҳои тарбияи ҷисмонӣ ҳамчунин пайваста миёни донишҷӯён мусобиқаҳои гуногун гузаронида мешавад ки ин раванд барои тарғиби тарзи ҳаёти солим ва оммавияти варзиш мусоидат менамояд. дар бозии имрӯза дастаи футболбозони кори табобати дандон бо бартарии бештар ва ворид намудани 2 гол ба дастаи кори дорусозӣ ғолиби мусобиқа дониста шуд. дар вазъияти муносиб 3 дастаи ғолиб бо медал, ифтихорнома, мукофоти пулӣ ва ҷоми мусобиқа сарфароз гардонида шуданд. сокинони шаҳри бостонии кӯлоб рӯзи ҷавонони тоҷикистонро бо ташкили чорабиниҳои бошукӯҳи ҷашнӣ дар сатҳи баланд истиқбол намуданд. чорабинӣ бо иштироки намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ, ҷавонони фаъолу кормандони сохторҳои гуногун баргузор гардид. дар ин рӯз боғи фарҳангӣ фароғатӣ ба номи мир Саид Али Ҳамадонӣ ҳамчун макони асосии баргузории чорабинии фарҳангӣ фазои фараҳбахшу идонаро эҳдом месохт. шурӯъ аз даромадгоҳи боғ намоиши дастовардҳои ҷавонон дар самтҳои мухталиф ташкил гардида буд ки нишон аз фаъолияти самарабахши онҳо дар соҳаҳои гуногун, таваҷҷӯҳи зиёд доштан ба омӯзиши илму ҳунар, ташвиқу тарғиби анъанаҳои миллӣ, рушди соҳаи варзиш ва дар маҷмӯъ бо ҷонибдорӣ аз сиёсати ҳукумати кишвар далолати саҳмгузор будани ҷавонон дар татбиқи ҳадафҳои созанда мебошад. ҳамчун нишони ҷалби таваҷҷӯҳи наврасону ҷавонон ба соҳаи варзиш, дастгириҳои рӯзафзуни ҳукумати мамлакат баҳри рушди соҳа, намоишҳои ҷолиби варзишӣ пешниҳоди ҳозирин карда шуд. пас аз тамошои намоиши дастовардҳо дар қисмати тантанавии чорабинӣ, аснои суханронӣ роҷеъ ба дастоварду муваффақиятҳои ҷавонон ва саҳми онҳо дар пешбурди соҳаҳои мухталифи ҷомеа ёдовар шуда, таъкид доштанд ки ин нерӯи тавонову ояндасози кишвар пайваста зери таваҷҷӯҳ ва дастгириву ғамхориҳои мунтазами ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор дорад. ҳамзамон изҳор гардид ки ҷавонони шаҳри Кӯлоб бо истифода аз шароиту имконоти фароҳам буда ҳамасола дар озмуну мусобиқаҳои илмиву варзишии сатҳи вилояту ҷумҳурӣ ва байналмилалии фаъолона ширкат варзида ба комёбиву дастовардҳои назара
сарбарас ноил мегарданд. дар идомаи чорабинӣ ба як зумра ҷавонони фаъол ва ғолибони озмуну мусобиқаҳои моҳвораи ҷавонӣ сипоснома ва тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим карда шуд. пешниҳоди барномаи мукаммали фарҳангии ҳунармандони бахши фарҳанг ки иборат аз суруду таронаҳои ватандӯстона ва тараннумкунандаи мавзӯъҳои дӯстиву рафоқат ва айёми пурнишоти ҷавонӣ буданд анҷомбахши чорабинӣ гардид. дар донишгоҳи давлатии данғара бахшида ба рӯзи ҷавонони тоҷикистон ва рӯзи ҷаҳонии футбол чорабинӣ бо шукӯҳ таҳти унвони шоми ҷавонӣ баргузор гардид. дар чорабинӣ имрӯза бо ёдоварӣ аз таваҷҷуҳу ғамхориҳои давлату ҳукумати кишвар нисбати қишри ҷавон гуфта шуд ки бо истифода аз ин ҳама шароиту имкониятҳои мавҷуда барои омӯхтани илму дониш ва касбу ҳунарҳои бархури замони имрӯза тамоми шароитҳо муҳайё карда шудааст. ба хотири дастгирӣ ва ҳавасмандии ҷавонони фаъолу соҳибистеъдод квотаҳои президентӣ, стипендияҳои президентӣ, стипендияҳои раиси вилоят ва ноҳия таъсис дода шудааст ки ин ҳам бошад барои боз ҳам ҷалб намудани таваҷҷуҳи бештари насли наврас ба илму касбомӯзӣ мусоидат менамояд. баргузории рӯзи ҷавонони тоҷикистон дар сатҳи давлатӣ худ нишонаи таваҷҷуҳи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон нисбати ин қишри ҷомеа мебошад ки имрӯзҳо ин ҷашн дар саросари кишвар идома дорад. дар идома донишҷӯёне ки дар олимпиадаҳои фанӣ ва озмунҳои ҷумҳуриявӣ соҳиби ҷову медал гардидаанд бо ифтихорномаву тӯҳфаҳои пулӣ сарфароз гардиданд. ҳамчунин роҳбарони илмии онҳо низ аз ҷониби раёсати донишгоҳи давлатии данғара қадршиносӣ гардиданд. дар қисмати дигари ҷамъомади тантанавӣ намоиши театрӣ кунонидашудаи бахши фарҳанги донишгоҳ ки саршор аз шеъру сурудҳои васфкунандаи ҷавонӣ ва инъикоскунандаи муҳаббат ба ватану арҷгузорӣ ба дастовардҳои замони соҳибистиқлолии кишвар буд манзури ҷамъомадагон гардид. устодону донишҷӯёни донишгоҳи давлатии тиббии хатлон низ рӯзи ҷавонон ва рӯзи ҷаҳонии футболро хушу хотирмон таҷлил намуданд. иброз гардид ки баргузории ин ҷашн барои худшиносӣ, баландбардоштани маънавиёти ҷомеа ва эҳтироми таъриху фарҳанги миллатамон нақши муассир дорад. дар шароити имрӯза дар назди ҷавонон вазифаҳое меистанд ки иҷрои онҳо барои таҳкими истиқлолияти давлатӣ аҳамияти бузург доранд. маҳз дастгирии ҷавонони солимфикр ва лаёқатманд аст ки имрӯз фаъолияти онҳо дар соҳаҳои мухталифи кишвар бар аъло мушоҳида мешавад. баъди табрикоту баромадҳо ғолибони озмунҳои донишгоҳӣ ва ҷумҳуриявӣ бо диплому стипендияи ректори донишгоҳ ҳавасманд гардонида шуданд. дастаи ҳунарии донишгоҳ бо суруду таронаҳои дилнишин хотири аҳли ин толори бошукӯҳро болида гардониданд. дар муассисаи таълимии давлатии мактаби президентӣ барои кӯдакони болоиқати ноҳияи данғара низ рӯзи ҷавонон ва рӯзи ҷаҳонии футбол хотирмон таҷлил гардид. роҳбарияти муассиса ва масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия дар баромади худ иброз доштанд ки сиёсати давлатии ҷавонон ва дастгирию ғамхорӣ нисбат ба ин нерӯи боэътимоди мамлакат дар меҳвари фаъолияти сиёсии ҳукумати кишвар қарор дошта ба як самти устувори давлатдорӣ табдил ёфтааст. тавре иттилоъ доданд бо мавҷудияти инфраструктуру шароитҳои мусоид дар мактаби президентӣ барои кӯдакони болоиқати ноҳияи данғара 700 нафар хонанда аз 29 шаҳру ноҳияҳои кишвар ба таълиму тарбия фаро гирифта шудаанд ки аз онҳо 123 нафарашон духтарон мебошанд. хонандагони ин муассисаи таълимии типи нав дар озмунҳои ҷумҳуриявиву олимпиадаҳои фанӣ дар байни хонандагони муассисаҳои таълимии ноҳия яке аз фаъолтарин хонандагон ба ҳисоб мераванд. дар идомаи ин ҷамъомад як зумра омӯзгорони ҷавон ва ғолибони озмунҳои ҷумҳуриявию олимпиадаҳои фанӣ бо ифтихорномаву тӯҳфаҳо қадршиносӣ гардиданд. хонандагон дар навбати худ бо қироати шеъру таронаҳои ватандӯстиву меҳанпарастӣ, суруду тарона ва рақсҳои дилнишин хотири ҷамъомадагони ин чорабинӣ бошукӯҳро болида гардониданд. ҷавонони шаҳри норак чун қишри фаъоли ҷомеаи мамлакат бо дастовардҳои илмию истеҳсолӣ ва варзишӣ дар фазои сулҳу суботи сартосарии ҷумҳуриямон таҷлили рӯзи ҷавонони тоҷикистон ва рӯзи ҷаҳонии футболро аз роҳпаймоӣ оғоз намуданд. дар ин роҳпаймоӣ осоишта шумораи зиёди сокинон, кормандони ташкилоту муассиса ва муҳассилини муассисаҳои таълимии шаҳр ҷиҳати ҳамовозӣ бо шиору парчам ҷониби макони баргузории чорабинӣ майдони исмоили сомонӣ ҷамъ омаданд. дар оғози чорабинӣ масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳр баромад намуда иброз доштанд ки ташаббуси ҷониби тоҷикистон дар шахсияти президенти ассотсиатсияи футболи осиёи марказӣ, президенти федератсияи футболи тоҷикистон муҳтарам рустами эмомалӣ оид ба эълон гардидани рӯзи ҷаҳонии футбол хеле муҳим ва саривақтӣ мебошад. ин ташаббус ба рушди соҳаи варзиш ва таҳкими муносибатҳои дӯстона, инчунин муттаҳид намудани ҷомеаи ҷавонони ҷаҳон мусоидат мекунад.
иттилоъ дода шуд ки шумораи ҷавонон дар шаҳри норак 19760 нафарро ташкил медиҳанд. айни замон дар шаҳр 2 мактаби варзишӣ, 1 варзишгоҳ, 14 толорҳои варзишӣ ва 48 майдончаҳои гуногуни варзишӣ мавҷуданд ки барои рушди бозии футбол ва дигар намудҳои варзиш дар шаҳр мусоиду муносиб мебошад. сипас дар вазъияти тантанавӣ як зумра кормандони ҷавон аз ташкилоту муассиса ҷиҳати фаъолияти назаррас бо ифтихорномаҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳр қадршиносӣ гардиданд. дар қисмати дигари чорабинӣ бахшида ба рӯзи ҷавонони тоҷикистон ва рӯзи ҷаҳонии футбол баҳри хушҳолию болидахотирии сокинону ҷамъомадагон барномаи консертӣ бо иштироки ҳунармандони шаҳр ва сарояндагони шинохтаи кишвар пешкаш гардид ки то шомгоҳон сокинон фараҳмандӣ намуданд. рӯзи ҷавонони тоҷикистон дар ноҳияи вахш аз раҳпаймоии осоиштаи ҷашнӣ оғоз гардид ки дар он сокинон бахусус ҷавонону наврасон ширкат доштанд. тибқи иттилоъ айни замон дар ноҳияи вахш зиёда аз 73 000 нафар ҷавон ҳаёт ба сар бурда, аз ин шумора зиёда аз 300 нафарашон дар вазифаҳои гуногуни роҳбарикунанда фаъолияти пурмаҳсул доранд. варзишгарони ноҳия бошанд давоми як соли охир дар мусобиқаҳои гуногуни сатҳи вилоятӣ, ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ ширкат варзида зиёда аз 400 медал ба даст овардаанд. бо ёдоварӣ аз сиёсати давлатии ҷавонон иброз гардид ки ҷавонони ноҳияи вахш ҳамчун қишри фаъоли ҷомеа аз дастгириву ғамхориҳои пайвастаи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон изҳори хушнудиву ҳавасмандӣ намуда бо истифода аз шароити мусоиди фароҳам гардида таҳсил, кору ҳунаромӯзӣ ва машқу тамрин карда дар чорабиниҳои гуногуни сиёсӣ, илмӣ, адабӣ, фарҳангиву варзишӣ ва дигар корҳои ҷамъиятӣ ҳиссаи арзандаи худро мегузоранд. ҳукумати мамлакат сиёсати давлатии ҷавононро дар авлавияти фаъолияти хеш қарор дода ҷиҳати ҳалли мушкилоти ҷавонон омода гардидани мутахассисони ҳамаҷониба обу тоб ёфтаву ба талаботи бозори имрӯзаи меҳнат ҷавобгӯ ба камол расонидани онҳо пайваста тадбирандешӣ менамояд. ҷавобан ба ин ҳама дастгириву ғамхориҳои ҳукумати мамлакат ҷавонони ноҳияи вахш дар сафи пеши корҳои ободониву созандагӣ, ҳимояи марзу буми меҳан, гиромидошти дастовардҳои истиқлолияту таъмини сулҳу осоиштагӣ қарор доранд. ин аст ки ҳамасола нақшаи даъвати ҷавонон ба сафи артиши миллӣ дар ноҳияи вахш сари вақт таъмин мегардад. бахшида ба рӯзи ҷавонони тоҷикистон дар вазъияти муносиб ҷавонону варзишгарони фаъол ки дар озмуну мусобиқаҳои гуногуни дохиливу хориҷӣ мақомҳои аввалу ифтихориро ишғол кардаанд бо сипосномаву тӯҳфаҳои хотиравӣ қадршиносӣ гардиданд. дар идома барномаи фарҳангии идона пешниҳоди иштирокчиёни ҷашни рӯзи ҷавонони тоҷикистон дар ноҳияи вахш гардид. имрӯз аҳли ҷомеа аз ҳокинони касбу кори гуногун, фаъолон, варзишгарон, дӯстдорони варзишу тарбияи ҷисмонӣ, донишҷӯёни донишгоҳҳои олӣ дар маркази вилояти суғд шаҳри хуҷанд рӯзи ҷаҳонии футбол ки бо ташаббус ва пешниҳоди президенти ассотсиатсияи футболи осиёи марказӣ, президенти федератсияи футболи тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалӣ тариқи қабули қатномаи махсус аз ҷониби маҷмӯи умумии Созмони Милали Муттаҳид пазируфта шудааст ва соли дуюм аст ки санаи 25 май рӯзи ҷаҳонии футбол таҷлил мегардад бо хушнудӣ ва ифтихори баланд истиқбол гирифтаанд. дӯстдорони варзишу тарбияи ҷисмонӣ, ҳаводорони футбол дар варзишгоҳи 20-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон гирди ҳам омаданд ва дар чорабинии фестивали рӯзи ҷаҳонии футбол ки аз ҷониби мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти суғд ва шаҳри хуҷанд ташкил ёфтааст ширкат варзиданд. дар маҷмӯъ имрӯз беш аз 15 000 нафар сокинон дар ин чорабинӣ иштирок карданд. дар ҳамоиш роҳбарият ва намояндагони мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти суғд, масъулини федератсияи футболи Тоҷикистон зимни баромад ва изҳори назар таъкид доштанд ки дар баробари дигар намудҳои варзиш, футбол низ аз мусобиқаҳои маъмулу маъруф ва тамошобини зиёддошта ба ҳисоб рафта дар шаҳру деҳоти мамлакат варзишу тарбияи ҷисмонӣ оммавӣ гардид ки асоси солимӣ, тарғибгари дӯстию рафоқати инсонҳо мебошад. дар шаҳру ноҳияҳои вилояти суғд ҷиҳати фароҳам овардани имкониятҳо баҳри рушди варзишу тарбияи ҷисмонӣ таваҷҷӯҳи хоса зоҳир гардида бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, хосатан президенти кишвар пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар вилояти суғд 49 варзишгоҳ ва беш аз 2000 майдону толори варзишӣ имрӯз барои машғулияти ҷавонон ба намудҳои варзиш аз ҷумла футбол амал менамояд. алҳол 42 муассисаи тайёрии варзишӣ, 6 мактаби махсуси варзишӣ оид ба намуди футбол наврасону ҷавононро омода мекунад.
با استفاده از این امکانیت‌ها در شهر و ناحیه‌های ولایت سوغد دسته‌های فوتبال شهر و ناحیه‌ها در اساس نقشه کاری فدراسیون فوتبال تاجیکستان در لیگ عالی، لیگ یکم و لیگ دوم فوتبال اشتراک و سبقت می‌نمایند. تاکید گردید که چنین امکانیت‌ها و در سطح جهان جشن گرفتن روز جهانی فوتبال بهره عمومیت فوتبال، ترغیب طرز حیات سالم و رشد ورزش مساعدت بیشتر می‌نماید. اهل جامعه ولایت سوغد هواداران فوتبال و ورزش و تربیت جسمانی روز جهانی فوتبال را همچون رکن مهم دوستی و همبستگی، ترغیب طرز حیات سالم، آب و تاب جسمانی، توجه به نمودهای ورزش، فراهم آوردن امکانات‌ها جهت رشد ساحه از جمله فوتبال قبول و با خوشحالی پیک شادی دستاورد جهانی تقدیم توپ به نورسان، تحفه‌ها به ورزشکاران با مهارت جشن گرفتند. зиёда аз 15 000 нафар ҷавонони вилояти суғд бо шукргузорӣ аз фазои орому осуда ва ободию пешрафти тоҷикистон дар маркази шаҳри хуҷанд ба ҳам омада ҷиҳати саҳмгузории бештар дар татбиқи ҳадафу иқдомҳои созанда, ҳимояи арзишҳои миллӣ, ҳифз ва таҳкими дастовардҳои замони соҳибистиқлолӣ дар роҳпаймоии дона иштирок намуданд. роҳпаймоии ин қишри фаъоли ҷомеа ба муносибати рӯзи ҷавонони тоҷикистон таҳти унвони ҷавонон пайравони пешвои миллат аз назди маҷмаъаи таърихию фарҳангии истиқлол то макони баргузории ҳамоиши дона назди театри давлатии масҳакаи мусиқии ба номи Камоли Хуҷандӣ идома ёфт. дар ин чорабинӣ ободгарони имрӯз ва созандагони фардои тоҷикистон дар даст шиёру парчам ҷонибдорияшонро аз сиёсати пешгирифтаи ҳукумати кишвар изҳор дошта якдилонаву содиқона омодагии худро барои хизмат ба халқу ватан баён намуданд. мусаллам аст ки ҷавонон ҳамчун нерӯи созандаи кишвар такягоҳ умед ва ифтихори давлату ҷомеа дар рушди соҳаҳои иқтисодиву иҷтимоии тоҷикистони соҳибистиқлол саҳми назаррасу шоиста мегузоранд. дар идомаи чорабинӣ таъкид гардид ки дар замони соҳибистиқлолӣ бо шарофати сиёсати хиратмандона, иқдомҳои бунёдкорона ва ташаббусҳои наҷиби сарвари давлат барои ҷавонон тамоми шароит фароҳам оварда шудааст. ин ҳам ба он хотир аст ки ҷавонони кишвар илму ҳунар омӯзанд ва дар ҳаёти ҷамъиятӣ фаъол бошанд. қабули барномаҳои давлатӣ, таъсиси стипендия ва ҷоизаҳои президентӣ, дастгирии иқдомҳои ҷавонони соҳибистеъдод ва дигар ташаббусҳо далели возеҳи таваҷҷӯҳи хоса ба ин қишри ҷомеа мебошад. барномаи мукаммали фарҳангӣ ки ҷавононро ба омӯхтани таърихи пурғановати миллати тоҷик, осори гаронбаҳои гузаштагон, боз доштани забони давлатӣ, боз ҳам баланд бардоштани сатҳи маърифатнокӣ, арҷ гузоштан ба рамзҳои давлатӣ ва арзишҳои милливу фарҳангӣ, рушди қобилияти эҷодӣ ва густариши эҳсоси худогоҳиву худшиносӣ талқин мекард, писанди иштирокдорон гардид. мавриди зикр аст ки дар ҳамаи шаҳру ноҳияҳои вилояти суғд рӯзи ҷавонони тоҷикистон бо баргузории чорабиниҳои варзишӣ ва адабию фарҳангӣ дар сатҳи баланд таҷлил гардид, ки ин нишонаи возеҳи таваҷҷӯҳи ҳукумати мамлакат ба ин қишри фаъоли ҷомеа буда, онҳоро минбаъд барои саҳм гузоштан дар ободии ватан ва ҳифзи дастовардҳои замони соҳибистиқлолӣ бештар ҳавасманд менамояд. солҳои охир дар шаҳри Исфарат дар радифи нақшаву барномаҳои ҷумҳуриявӣ ба рушду нумӯи варзиш ва тарбияи ҷисмонӣ нигаронида шуда, барои рушду тараққии футбол тадбирҳои амалӣ роҳандозӣ гардида, иқдомҳои созанда рӯи кор меоянд. зеро футбол яке аз маъмултарин намудҳои варзиш дар ҳудуди шаҳру деҳоти Исфара ба ҳисоб рафта, дар миёни аҳолӣ нисбат ба дигар намудҳои варзиш маҳбубияти бештар касб намудааст. баҳрабардории дӯстдорони ин намуди варзиш аз 9 варзишгоҳ калон ва 60 варзишгоҳҳои замонавии хурди футбол барои рушди соҳаи варзиш мусоидат намуда, дар инкишофи ҷисмонии ҷавонон ва солимии ҷомеа нақши босазо мегузорад. дар доираи тадбирҳо ба муносибати рӯзи ҷаҳонии футбол ки имсол нахустин маротиба 25 май таҷлил карда мешавад, ҳаводорони варзиш боз як иқдоми шоистаеро амалӣ намуданд. бо ташаббуси хатмкардагони солҳои пешини муассисаи таҳсилоти миёнии умумии 5 шаҳр ва дастгириву ҳамгузории соҳибкорони эҳсонкору мардуми ободгари маҳалла, майдончаи варзишии мактаб ба пуррагии навсозӣ ва ба толибилмон тақдим гардид. бояд тазаккур дод ки ин иншооти варзишӣ бо ҷалби фаъолон ва устоҳои маҳаллӣ дар муддати кӯтоҳ ва бо сифати баланд бунёд гардидааст. кушодашавии майдончаи нав барои толибилмону омӯзгорони мактаб хеле фараҳбахш аст, зеро ҳамакнун онҳо метавонанд ҳарчи бештар тамрин кунанду нозукиҳои футболро омӯзанд.
پس از مراسم افتتاح این میدانچه مسابقه فوتبال میان دسته‌های نورسان دایر گردید. پس از پیشنهاد پرزیدنت فدراسیون فوتبال تاجیکستان رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی، سازمان ملل متحد قطعنامه را درباره اعلان نمودن 25 می همچون روز جهانی فوتبال قبول کرد. اکنون همساله این سنه فرخنده را تمام دوستداران فوتبال با یک شکوه خاصه و برگزاری چهاربینی‌های مختلف تجلیل می‌کنند. با افتخار سزاوار تجلیل نمودن روز جهانی فوتبال در ورزشگاه مرکزی شهر ترسونزاده فستیوال فوتبال دایر گردید. فستیوال با اشتراک جوانان و نورسان شهر در فضای دوستی و تنظیم و آسایشتگی با نمایش مشق و تمرین‌ها برگزار شد. قید گردید که با تجلیل روز جهانی فوتبال دوستداران این نمود ورزش به هم می‌آیند و نقش فوتبال را در تحکیم صلح، همدیگر فهمی و طرز حیات سالم بیشتر می‌گرداند. در رابطه با این یک قطار مربیان فوتبال و بازیگران دسته‌ای شهر با سپاسنامه و تحفه‌های خاطروی سرفراز گردانیده شدند. ورزش رقم 1 فوتبال بین تمام قشرهای جامعه محبوبیت خاص داشته از خرد تا بزرگ به آن رغبت زیاد دارند. در تاجیکستان نیز علاقمندان و دسته‌های فوتبال سال از سال بیشتر شده با ساخته با استفاده دادن ورزشگاه‌ها و میدانچه‌های زمانوی در شهرک و دهات جلب ساکنان به فوتبال افزون می‌گردد. با نظرداشت این سنه فرخنده و جهت فراهم آوردن شرایط مناسب مشق و تمرین، عمومی‌گردانی ورزش، ترغیب طرز حیات سالم و هرچی بیشتر فراگیری جوانان و نورسان با فوتبال در محله یکم شهر با سهم صاحبکار وطندوست 2 عدد میدانچه بالا پوشیده ورزشی مورد بهره برداری قرار داده شد. همکنون جوانان و نورسان می توانند در وقت‌های خالگی به این میدانچه‌های زمانوی آمده با فوتبال مشغول شوند و جسم خود را سالم و بردم نگاه دارند. بخشیده بر روز جوانان تاجیکستان در تالار مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر ترسونزاده شورای ملی کار با جوانان نزد مقامات اجرایی برگزار گردید که در آن جوانان فعال و پیشرفت و کارمندان ساحات گوناگون اشتراک نمودند. گفته شد که توجه و دستگیری‌های حکومت مملکت نسبت به جوانان همیشه در مد اول قرار داشته برای فراهم آوردن شرایط مساعد دانش اندوزی، کار و فعالیت، کسب آموزی و عملی نمودن تدبیرهای سازندگی و بنیادکاری آنها چاره‌های مؤثر اندیشیده می‌شود. این است که جوانان کشور با درک بلند ملی و احساس غمخوری‌های پیوسته دولت و حکومت در چاره‌بینی‌های سطح بلند از جمله مسابقه و المپیادهای بین‌المللی اشتراک نموده سزاوار جایهای نمایان گردیده پرچم تاجیکستان را در عرصه بین‌المللی بلند برداشتند. در این برابر تأسیس کوتاهای پرزیدنتی و پیشنهاد برنامه‌های گوناگون تعلیمی اینچنین با استیپندیاهای پرزیدنتی دستگیری نمودن جوانان امکان فراهم آورد تا آنها هرچی بیشتر رشد و تکامل یافته به خلق وطن خود خدمت نمایند. سپس از فعالیت شعبه کار با جوانان و ورزش شهر نتیجه گیری کرده یک قطار فعالان با استیپندیا قدردانی شدند. در ادامه چهاربینی‌های تنتنوی بخشیده بر روز جوانان تاجیکستان راهپیمایی آسایشته زیر شعار ما جوانان پیروان پیشوای ملتیم دایر گردید. جوانان شهر ترسونزاده در دست شعار و آویزه‌های ترنم کننده صلح و دوستی، افتخار وطنداری و پیشرفت و شکوفایی مملکت از محله نهم شهر تا میدان شاه اسماعیل سامانی راهپیمایی کردند. یک قطار فعال جوانان با سپاسنامه‌های مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر ترسونزاده سرفراز گردانیده شده اهل هنر و صنعت برنامه کنسرتی آماده نمودهشان را پیشنهاد حاضرین کردند. бахшида ба рӯзи ҷаҳонии футбол дар ноҳияи рӯдакӣ чорабинии идона баргузор гардид. дар доираи таҷлил аз рӯзи ҷаҳонии футбол дар гимназияи тоҷикии русӣ ба номи александр сергеевич пушкин бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия майдончаи варзишӣ ба истифода дода шуд. дар майдончаи варзишӣ навбунёд барои бозии футбол ва теннис шароит фароҳам оварда шудааст. ба истифодадиҳии чунин майдончаи замонавӣ имкон медиҳад ки дар оянда мусобиқаҳои варзишӣ ташкил гардида ҷавонону наврасон байни ҳам сабқат намоянд. зимни баргузории чорабинӣ иброз гардид ки сиёсати созандаю бунёдкоронаи ҳукумати ҷумҳурӣ хусусан ҷаҳду талошҳои сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон имкон фароҳам овард ки соҳаи варзиш дар ҷумҳурӣ аз замони ба даст овардани истиқлоли давлатӣ заминаҳои аввалинро аз таъсису барқарор намудани мактабҳои варзишӣ, баргузор намудани чорабиниҳои оммавӣ, варзишӣ, солимгардонӣ ва иштироки варзишгарон дар мусобиқаҳои байналмилалӣ оғоз намояд. инчунин ба муносибати рӯзи ҷаҳонии футбол
бо иштироки васеи хонандагон ва омӯзгорони гимназия роҳпаймоии идона баргузор гардид. Дар ҳамоиш ва роҳпаймоӣ иштирокчиён бо илҳоми болида аз пешниҳоди президенти Ассотсиатсияи футболи Осиёи Марказӣ, президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалӣ вобаста ба эълони Рӯзи ҷаҳонии футбол ҷонибдорӣ намуданд. Футбол ҳамчун варзиш дар тарғиби тарзи ҳаёти солим ва таҳкими дӯстӣ нақши муҳим мебозад. инчунин аз ҷониби масъулони ноҳия барои рушду тараққии футбол тадбирҳо амалӣ карда мешаванд. дар қисмати охири чорабинии бошукӯҳи идона ки ба рӯзи ҷаҳонии футбол бахшида шуда буд, барномаи фарҳангӣ баҳри болидарӯҳии иштирокчиён аз ҷониби хонандагони гимназия пешниҳод карда шуд. давоми ҳафтаи охир бахшида ба рӯзи ҷавонони Тоҷикистон ва рӯзи ҷаҳонии футбол бо ибтикори мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Варзоб дар марказ ва деҳоти ноҳия чорабиниҳои гуногун баргузор гардид ки ҳадаф аз роҳандозии ин тадбир ҳавасмандгардонии ҷавонон, рушди соҳаи варзиш ва афзун гардонидани дастовардҳои ҷавонон дар соҳаҳои мухталиф мебошад. солҳои охир ҷавонони ноҳияи Варзоб бо истифода аз шароиту имконоти фароҳам гардида тавонистанд дастовардҳоро дар соҳаи илму маориф ва риштаҳои гуногуни варзиш афзун гардонанд. дар 3 моҳи аввали соли 2025 варзишгарони ноҳия дар 6 мусобиқаи минтақавӣ, 9 мусобиқаи ҷумҳуриявӣ ва 4 мусобиқаи байналмилалӣ иштирок намуда 11 медали тилло, 19 медали нуқра, 23 медали биринҷӣ, дар маҷмӯъ 53 медалро ба даст оварданд. дар ҷамъомади тантанавӣ намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия таъкид намуданд ки ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҳифзу пойдории истиқлолияти миллӣ, бунёди давлати муосиру пешрафта ва рушди ояндаи онро ба иштироки фаъолона ва саҳми бевоситаи ҷавонон вобаста медонад ва бо истифода аз имконоти мавҷуда кӯшиш мекунад ки вазъи иҷтимоиву иқтисодии наврасону ҷавонон мунтазам беҳтар гардида барои рушди ҳамаҷонибаи онҳо шароити зарурӣ фароҳам оварда шавад. дар идома ҷавонони фаъол ва ғолибони озмуну мусобиқаҳои варзишӣ, инчунин волидайни ҷавонон ва омӯзгорони фаъол ки дар таълиму тарбияи ҷавонон саҳми назаррас доранд, бо сипосномаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия сарфароз гардиданд. сокинони ноҳияи Варзоб рӯзи ҷаҳонии футболро бо дастоварду комёбиҳои назаррас истиқбол намуданд. ба ин муносибат аз субҳи барвақт кормандони касбу кори гуногун ва варзишгарон бо шиору овезаҳои тарғиботӣ барои таҷлили сазовори рӯзи ҷаҳонии футбол ба варзишгоҳи ноҳия омаданд. фестивали бозиҳои варзишӣ ки он ба ифтихори рӯзи ҷаҳонии футбол аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия доир шуд, шумораи иштирокдорон ва дӯстдорони футболро афзун гардонид. дар чорабинӣ таъкид гардид ки бозии футбол яке аз роҳҳои беҳтарини беҳдошти саломатӣ ва тарғиби тарзи ҳаёти солим, инчунин муҳимтарин василаи муттаҳидсозии халқу миллатҳои гуногун мебошад. ҳоло дар ноҳияи Варзоб барои ҷалби ҷавонон ба намудҳои гуногуни варзиш наздики 80 толору майдончаҳои бозӣ барои футбол мавҷуд аст ки дар онҳо ҷавонон, хоса дӯстдорони футбол машқу тамрин менамоянд. дар доираи фестивали бозиҳои варзишӣ дар ноҳия мусобиқаҳои деҳа ба деҳа аз рӯи намуди футбол баргузор гардида буд ки дар он сокинони синну соли гуногун, ҷавонон ва дастаҳои футболи ноҳия фаъолона иштирок намуданд. ҷамъбасти фестивали бозиҳои варзишӣ дар таҷлили рӯзи ҷаҳонии футбол рост омад ва ғолибон дар ин рӯз бо ҷом, ифтихорнома, медал ва тӯҳфаҳои пулӣ қадрдонӣ шуданд. боиси ифтихору сарфарозии мардуми сарбаланди тоҷик аст ки маҷмӯаи умумии созмони милали муттаҳид қаъднома дар бораи эълон намудани рӯзи ҷаҳонии футболро ки аз ҷониби президенти Ассотсиатсияи футболи Осиёи Марказӣ, президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалӣ пешниҳод гардида буд, қабул намуд. дар фарҷоми чорабинӣ ғолибони мусобиқа муайян гардиданд. дастаи футболбозони деҳаи даҳана ҷои якум, арақчин ҷои дуюм ва дастаи бозингарони деҳаи лучоб сазовори ҷои сеюм гардида бо ҷом ва дигар тӯҳфаҳои ифтихорӣ қадрдонӣ шуданд. дар ҳамин рӯз бахшида ба рӯзи ҷавонони Тоҷикистон ва рӯзи ҷаҳонии футбол ҳамзамон ду иншооти нав дар деҳаҳои дурдасти ноҳия ифтитоҳ гардиданд. коргоҳи дузандагӣ ва бунгоҳи саломатӣ, ҳарду иншоот дар доираи нақша чорабиниҳо бахшида ба ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ бунёд гардида барои сокинон шароити хуби корӣ ва хизматрасонӣ фароҳам оварда шуд.
коргоҳи дузандагӣ аз ҷониби соҳибкор Гулдаста Бобомуродова сохта шуда барои 10 нафар сокини маҳаллӣ шароити хуби корӣ фароҳам оварда шудааст. дар ин коргоҳи тозабунёд мувофиқ ба дархост сару либоси мактабӣ, тиббӣ ва либосҳои миллӣ барои занону духтарон бо шаклу дизайни муосир омода ва пешниҳод карда мешавад. То имрӯз бо саҳми соҳибкор 20 нафар занону духтарон курсҳои омӯзиширо хатм карда бо ҷойи кор таъмин гардиданд. дар марҳилаи аввал дар ин ҷо коргарон имкон доранд ки дар як сол 3000 либоси мактабиро омода намоянд. бунгоҳи саломатӣ дар деҳаи Чорбоғ аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Варзоб сохта шуда барои беҳсозии сифати хизматрасонии тиббӣ ба аҳолӣ пешбинӣ шудааст. бино 4 ҳуҷраи корӣ дорад ки ҳар яки он бо таҷҳизоти лозима таъмин мебошад. бо бунёди иншооти нав ҳамасола сатҳи хизматрасонии тиббӣ ба аҳолӣ беҳтару хубтар гардонда мешавад. дар доираи тадбирҳои ободонӣ ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ минбаъд чунин иншооти замонавӣ дар дигар деҳаҳои ноҳия бунёд шуда шароити кору хизматрасонӣ ба аҳолӣ боз ҳам беҳтару хубтар гардонида мешавад. варзишгоҳи марказии шаҳри ваҳдат ба ифтихор аз рӯзи ҷаҳонии футбол имрӯз пероста оро гардида дар баробари ҷамъ омадани бозингарону варзишкорон ҳамчунин мухлисон муштоқони бозии футбол бо рӯҳияи болида имрӯз ба ин ҷо омада дар шодию сурури масъулони ин намуди бозӣ ҳамшарик гардиданд. ибрози назар карда шуд ки 25 май дар тамоми давлатҳои олам рӯзи ҷаҳонии футбол таҷлил мегардад. боиси ифтихори мо тоҷикистониён аст ки мас бо пешниҳоди президенти федератсияи футболи тоҷикистон ва ассотсиатсияи футболи осиёи марказӣ муҳтарам Рустами Эмомалӣ санаи 7 майи соли 2024 маҷмӯаи умумии созмони милали муттаҳид бо қатномаи махсуси худ рӯзи 25 майро ҳамчун рӯзи ҷаҳонии футбол эълон намуд. дар шаҳри ваҳдат ба рушди соҳаи футболи мамлакат сол то сол тадбирҳои судманд ва амалӣ роҳандозӣ карда мешавад. айни замон аз шумури наврасону ҷавонон қариб ки дар ҳамаи деҳот ва маҳаллаҳои аҳолинишини шаҳри ваҳдат дастаҳои варзишкорон барои ин риштаи бозӣ ташкил гардиданд. тибқи нақшаи таҳризигардидаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри ваҳдат ва бахши кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳр ҳамарӯза мусобиқаҳои даставии футбол гузаронида мешавад. дар маҷмӯъ аз ҷониби бахши кор бо ҷавонон ва варзиши мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри ваҳдат тасмим гирифтанд ки рӯзи ҷаҳонии футболро бо роҳандозии бозиҳои шавқовару рафиқона дар сатҳи баланд таҷлил намоянд. бахшида ба рӯзи ҷаҳонии футбол дар ноҳияи Тоҷикобод роҳпаймоӣ доир гардид. дар ин роҳпаймоӣ ҷавонон, хонандагон, кормандони касбу кори гуногун иштирок доштанд. роҳпаймоён аз маркази шаҳрак бо шиори овезаҳо то варзишгоҳи марказии ноҳия қадам зада дар варзишгоҳ ҷамъ омаданд. сипас дар варзишгоҳ байни ҷавонон ва иштирокдорон викторина ташкил намуда аз таърихи пайдоиши футбол ёдовар шуда аз намудҳои гуногуни варзиш байни ҳам рақобат карданд. ғолибон бо тӯҳфаҳо қадрдонӣ гардиданд. варзиш қосиди сулҳу дӯстӣ ва гарави саломатӣ мебошад. дар доираи амалишавии нақшачорабиниҳои созандагӣ имконият барои машқу тамрин дар ноҳияи Тоҷикобод беҳтар шудааст ва имрӯз ҳадаф ба рушди футболи касбӣ равона карда шудааст. тарғибу ташвиқи дастаҳои футбол байни аҳолӣ ҳаводорони тарзи ҳаёти солимро бештар намудааст. ҳадафи асосӣ аз роҳандозии барнома тақвият бахшидан ба пешрафти бозии футбол дар деҳот буда ҷалби шумораи бештари аҳолӣ ба бозии футбол با توسط بازی فوتبال در روحیه وطنپروری تربیت نمودن نورسان و جوانان در دهات کشور میباشد. در دوره برنامه نو مهیا ساختن شرایط برای مشغول شدن با فوتبال با طلبات‌های بین‌المللی مطابق گرداندن انشاءات‌های مربوط ساحه، پیدا نمودن استعدادهای نو در بین نورسان و جوانان، گذاشتن زمینه بر رشد فوتبال کسبی و مکمل گردانی فعالیت مربیان و داوران این نمود ورزش در ناحیه به نظر گرفته شده است. در ناحیه لشت بخشیده بر روز جهانی فوتبال با دستگیری مقامات اجرایی حکومت دولتی ناحیه و در دایره نقشه‌چرابینی‌های ورزشی بخشیده بر روز جوانان تاجیکستان ماراتون ولسپیدرانان، فوتبال بین جوانان و نورسان و دو ملی بین نمایندگان تشکیلات و ساختارهای گوناگون دایر گردید.
در رفت این چاره‌بینی با شکوه نورسان و جوانان، بانوان و پیرانسالان، کارمندان کسب و کار گوناگون شرکت ورزیدند. همچنین در این چاره‌بینی‌های تنتنوی بخشیده بر روز جهانی فوتبال که برگزار کرده شد، غالبانی سبقت نموده از طرف کمیته کار با جوانان و ورزش نزد حکومت جمهوری تاجیکستان و مقامات اجرایی حکومت دولتی ناحیه لخش با افتخارنامه و سپاسنامه‌ها و تحفه‌ها سرفراز گردانده شدند. همزمان در رفت چاره‌بینی نمایندگان مقامات اجرایی حکومت دولتی ناحیه لخش برآمد نموده ساکنان کشور را در معروضه‌های خویش تبریک نمودند. به این وسیله بخش کار با جوانان و ورزش مقامات اجرایی حکومت دولتی ناحیه لخش تصمیم گرفته است که برای رشد ساحه در آینده از بین نورسان و جوانان چهره‌های نو را انتخاب کرده دسته یکچین ناحیه را در منطقه تشکیل نماید و انفراستراکچور ساحه را رشد دهند و اینچنین در بین دهات جماعت میدانچه‌های نو زمانوی و تالارهای ورزشی با جلب صاحبکاران و شخصان سخاوتمند دیار ساختمانشان را تشکیل نموده ایستادند. جوانان امروزه که تکیهگاه دولت و ملت می باشند از جانب حکومت جمهوری همساله دستگیری می یابند. غمخوری‌های دولت و حکومت بهر پیشرفت باثبات جوانان در پیشبرد ساحه‌های مختلف جامعه امکانات فراخی را فراهم آورده است. بهر این گونه غمخوری‌های دولت جوانان می توانند کوشش به خرج داده بهر در آینده سهامگذار بودن دانش و ملکه خود را بالا برداشته در چاره‌بینی‌های سطح جمهوری و بین المللی اشتراک نموده نام خود و پرچم وطن را بالا بردارند. бахшида ба рӯзи ҷавонони тоҷикистон 23 май дар қасри теннис ва маҷмаи варзишҳои обии шаҳри душанбе мусобиқаи муштзанҳои касбӣ бо номи шоми бокс баргузор шуд. дар ин тадбир се намояндаи тоҷикистон баҳодур усмонов, давлат болтаев ва акмал убайдов дар вазнҳои худ ғолиб шуда чемпионати мусобиқа гардиданд. шарҳи бештари мавзӯъ дар гузориши ҳамкоронамон. мусобиқаи муштзанҳои касбӣ бо номи шоми бокс бахшида ба рӯзи ҷавонони тоҷикистон 23 май дар қасри теннис ва маҷмаи варзишҳои обии шаҳри душанбе бо як шукӯҳу шомати хоса баргузор гардида се намояндаи тоҷикистон баҳодур усмонов, давлат болтаев ва акмал убайдов аз худ маҳорату малакаи баланди варзишӣ нишон дода ба гирифтани мақоми аввал ва унвони чемпиони мусобиқа сарфароз гардиданд. дар рақобати асосӣ ки аз 10 раунд иборат аст, баҳодур усмонов аз тоҷикистон ва албет пагара аз филиппин барои дарёфти камарбанд бо ҳам рақобат карданд. баҳодур усмонов аз худ маҳорату малакаи баланди техникиву тактикӣ нишон дода пеш аз муҳлат бо чанд зарбаи накавди техникӣ ғалаба карда чемпиони мусобиқа гардида аз тарафи сарпарастон бо автомашинаи сабукрав сарфароз гардид ки боиси истиқболи мухлисони зиёди ин мусобиқа шуд. мавриди ёдоварист ки усмонов дар охирин қувозмои худ моҳи марти соли 2025 дар екатеринбург бар нодирбек соибоев аз ҷумҳурии ӯзбекистон пас аз даври сеюм аз идомаи мусобиқа ки ин варзишгар даст кашид пирӯзӣ ба даст оварда буд. пагара бошад дар охирин набарди худ моҳи июни соли 2024 дар чин муқобили муштзани чинӣ Актелиади Келаджан ғолиб шудааст. зимнан баҳодур дар бокси ҳирфаӣ 9 ғалаба ба даст оварда то ҳол ягон мағлубият надорад. ҳамчунин дар шоми бокс дар шаҳри душанбе давлат болтаев аз тоҷикистон бо маваго амуго аз камерун рақобат кард. давлат болтаев 26 сол дошта қадаш 1 метр 88 сантиметр, вазнаш 109 килограмм, ҷоизадори бозиҳои олимпиадаи париж 2024 ва чемпиони бозиҳои 19-уми осиёӣ аз тоҷикистон мебошад. маваго амуго 31 сол дошта чемпиони бозиҳои панафриқоӣ қадаш 1 метр 87 сантиметр, вазнаш 99 килограмм аз шаҳри янудаи камерун мебошад. варзишгари тоҷик давлат болтаев аз оғози ин сабқат нисбат ба ҳарифаш ҳам дар хати ҳуҷум ва ҳам дар хати муҳофизат бартарии комил дошт. ин буд ки варзишгари тоҷик давлат болтаев низ аз худ ҷасорату мардонагӣ нишон дода бо накавди техникӣ ҳарифашро шикаст дода чемпиони мусобиқа гардид. чемпиони осиё дар вазни сабук Акмал Убайдов аз тоҷикистон бо Ержан Жалилов аз Қазоқистон вохӯрданд. Акмал Убайдов 24 сол дошта қадаш 1 метр 67 сантиметр, вазнаш 57 кило, қариб дар ҳамаи вохӯриҳое ки ӯ иштирок кардааст ғалаба ба даст овардааст. Ержан Жалилов қадаш 1 метр 65 сантиметр, вазнаш 57 кило, 19 вохӯрӣ гузаронида дар 13 сабқат ғалаба карда дар 7 вохӯрӣ мағлуб шуда
ду вохӯриро мусовӣ анҷом додааст. Ержан Ҷалилов қадаш 1 метр 65 сантиметр, вазнаш 57 кило, 19 вохӯрӣ гузаронида дар 13 сабқат ғалаба карда, дар 7 вохӯрӣ мағлуб шуда, ду вохӯриро мусовӣ анҷом додааст. Акмал Убайдов дар ин қуввозмоҳӣ маҳорати хуб нишон дода, ҳам дар хати ҳуҷум ва ҳам дар хати муҳофизат бо бартарӣ ғалабаи соф ба даст оварда чемпиони мусобиқа гардид. ба ғолибон тӯҳфаҳои тасдикардаи кумитаи тадорукот тақдим гардид. дар ин мусобиқа боз варзишгарон аз дигар кишварҳои ҷаҳон бо ҳам рақобат карда, хотири ҳазорон мухлисони варзиши кишварро шод намуданд. ин мусобиқа бахшида ба рӯзи ҷавонони Тоҷикистон доир шуд. шоми 23 май барои кули ҳаводорони варзиши тоҷик шоми хотирмон буд. бинандаҳои азиз, ин буд нашри муфассали барномаи иттилоотии ахбор. бароятон беҳтарин хушиҳои зиндагиро таманно дорем. саломат бошед.